Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Ва пеш аз оғози навор дӯстон, ҳамаи шуморо ба фарорасии моҳи шарифи Рамазон табрик гуфта ба шумо сабр, тавоноӣ, баракат дар корҳоятон ва имони мустаҳкам орзу мандем ва дуо мекунем ки Худованд рӯзаи гирифтаи шуморо ба даргоҳаш қабул гардонад. дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, ришу мӯйсарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. топови ҷангвари UFC дар вазни нимёна Нил Мегни дар визафи ҷангвари бебохти ин вазн Шавқат Раҳмонов ҷавоб дод: ман боварӣ надорам ки ҳозир ӯ дар топ 15 қарор дошта боша. айни замон ман бо ҷангварони рейтингӣ ҷангида ва ба пеш ҳаракат кардан мехоҳам. ман аллакай риски калон кардам вақте ки дар муҳориба зидди чунин рақиби хатарнок ба монанди Макс Гриффин розӣ шудам. акнун ман мехоҳам боварӣ дошта бошам ки муҳорибаҳое ки ман қабул мекунам ба ман имкон диҳанд ки ба ҳадафи худ наздик шуда чемпиони UFC шавам. албатта ман зуд баромад карданро дӯст медорам, аммо муҳорибаҳое ки ман қабул мекунам бояд ки маро ба ҳадафи асосии худ наздик кунанд, гуфтааст Магни. хотиррасон мекунем ки Нил Мегни рӯзҳои истироҳатии гузашта дар турнири UFC Fight Night дар муҳориба зидди Макс Гриффин ғалаба ба даст овард ва баъди ғалаба ӯ ба Ҳамзат Чимаев визов дод. ҳамчунин Мегни гуфт ки омодааст ки бо любой ҷангвар вохӯра. баъди ин суханҳо Шавқат Раҳмонов ба ӯ визов дод ва чӣ хеле ки мебинем Магни розӣ нашуд ва суханҳои худро дар кор тасдиқ кардан натавонист. шаби гузашта дар Грозни турнири ACA Young Eagles 26 баргузор гардид ки дар он ду варзигари тоҷик Фазлиддин Обидов ва Шерзод Қаюмов баромад карданд. Шерзод Қаюмов дар қафас бо варзигари чечен Минкаил Ҳусейнов вохӯрд ва мутаассифона бо қарори доваро ғалабаро аз даст дод. а Фазлиддин Обидов боша дар қафас бо Али Сулейманов вохӯрд ва дар вақти муҳориба варзигари тоҷик осеби вазнин гирифт ва ҳамин гуна Фазлиддин Обидов бо тариқи нокаути техникӣ шикаст хӯрд. хотиррасон мекунем ки ин дуюм мағлубияти пайдарҳам барои Фазлиддин Обидов шуд. ҷангвари пешинаи UFC Ҷош Томсон гуфт ки агар муҳорибаи Ҳамзат Чимаев зидди Ислам Махачев баргузор гарда, ки ғолиб шуда метавонад. ислам ғолиб мешава. маҳз ана ҳамин гуна муҳорибаи онҳо мегзарад. нигоҳ кунед, ман 100% ошкорона гап мезанам. ман дар ин савол аниқ ҷавоб дода наметавонам. медонем барои чӣ? чунки ман ҳоло Ҳамзатро кам дидагиам. ман дидагӣ нестам ки ӯ дар греплинг чӣ гуна кор мекунад. ман гӯштинги ӯро дидам, аммо греплинги ӯро дидагӣ нестам. ман дидагӣ нестам ки чӣ гуна ӯ гӯштинг мегирад вақте ки ӯ рақибро ба замин афтонда наметавонад. зарбазании ӯ хуб ба назар мерасад. ман фикр мекунам ки муҳориба зидди Ҳамзат барои Ислам Махачев муҳорибаи душвор мешавад. аммо агар оиди гӯштинг ва сабмишинҳо гап занем, пас ман ба ғалабаи Махачев боварӣ дорам, гуфтааст Томсон. ана дӯстон, чемпиони пешинаи UFC Генри Сехудо боша баръакс ба ғалабаи Ҳамзат боварӣ дорад ва Сехудо мегӯяд ки танҳо аз ҳисоби қадду қомат. аз рӯи суханҳои Сехудо Ҳамзат хеле калон аст, ҳатто барои вазни нимёна ӯ калон аст. барои ҳамин дар муҳориба зидди Махачев ин чиз роли асосиро мебозад. дӯстон, вақтҳои охир бисёри одамо оиди ин муҳориба гап зада прогноз дода истоданд ва бояд гуфт ки муҳорибаҳои калон ана ҳамин гуна ташкил мешаванд. аввал оиди онҳо гап мезананд ва баъд онҳоро ташкил мекунанд. ба фикри шахсии шумо дӯстон, агар ки чунин муҳориба баргузор гарда, ки ғолиб шуда метавонист? метавонед фикротонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.